Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешинаи вазни миёна UFC Дрикус ду Плесси иқрор шуд, ки Насруддин Имавов довталаби ҳақиқӣ аст. Шон Стрикланд медонад, ки мо ӯро сахт эҳтиром мекунем, лекин як чиз мегӯм. Ӯ мегӯяд, ки моҳи декабр омода аст, ки муҳориба гузаронад. Ин хел ки бошад, пас бигзор, ки зидди Насруддин Имавов камарбанди худро ҳимоя кунад. Насруддин ин чизро арзанда аст, ма иқрор мешавам. Баъдан ма бармегардам ва камарбандро мегирам, гуфтааст Ду Плесси. Хотиррасон мекунем, ки Дрикус Ду Плесси рӯзҳои истироҳатии гузашта камару Усманро шикаст дода мағлубияти худро дар ҷанг зидди Ҳамзат Чимаев маҳкам кард. Ана Насруддин Имавов бошад, дар ҳақиқат аз ҳама довталаби асосӣ барои камарбанд аст, лекин то ҳол UFC ба ӯ чунин имкониятро надода истодаанд. Агар ба шумо ё ба шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худро тавсия медиҳем, ки аллакай тӯли чанд сол мешавад, ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои комфортни ба роҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дару екран занг занед ва бо ҳамроҳии ин дӯстони мо граница гузаред. Ин бародарони мо ҳамарӯза дар хизмати ҳамватанонанд. ҷангвори пешинаи UFC Колби Ковингтон, ки рӯзҳои истироҳатии гузашта зидди Арман Царукян муҳориба бо қоидаҳои гӯштин гузаронида ғалаба ба даст овард, боварӣ дорад, ки Арманро дар вазни сабуки UFC ягон кас манъ карда наметавонад. Арман аз Ҷастин Гейҷи дида зуртар аст. Гейҷи зидди Арман Царукян ягон кор карда наметавонад. Арман ҷангвари ҳаматарафа ва хеле чолок аст ва ӯ ҷавонтар ва фаъолтар аст. Царукян дар қуллаи баландии карьераи худ қарор дорад. Ман қувваи ӯро дар гӯштин ҳис кардам ва гуфта метавонам, ки дар вазни сабук ягон кас ӯро манъ карда наметавонад. Ӯ Ҷастин Гейҷиро мешиканад. Ман ба назди ӯ рафта гуфтам, ки ту чемпиони вазни сабук мешавӣ. Ман ба ин чиз ба пуррагӣ боварӣ дорам. Ягон кас дар вазни сабук ӯро шикаст дода наметавонад. Вазни сабук беҳтарин вазн барои Арман аст. А Ҷастин Гейҷи бошад, зидди ӯ тамоман шанс надорад. Суръат, гӯштин ва чӣ гуна ӯ ҳамаи ин малакаҳои худро истифода мебарад. Айни замон ягон кас ӯро манъ карда наметавонад, гуфтааст Ковингтон. Хотиррасон мекунем, ки гӯштин байни Колби Ковингтон ва Арман Царукян дар вазни 83 кг гузашт, дар ҳоле ки Ковингтон дар UFC дар вазни 77 кг баромад мекард. Арман бошад дар вазни 70 кг баромад мекунад. Чанд соат пеш рақиби дар пеш истодаи Нурулло Алиев Майк Дэвис эълон карда гуфт, ки ният дорад, ки Нурулло Алиевро фавран шикаст диҳад. ӯ ягона рақибе буд, ки ба ман пешниҳод карданд. Ман ягон вақт аз ҷангҳо отказ кардагӣ нестам. Ман доимо ҷангидан мехоҳам ва ман як сол рақиб интизор будам. Ва акнун вақте ки онҳо ба ман рақиб пешниҳод карданд, ама розӣ нашам, пас шояд ки боз як соли дигар берақиб мемонам. Аз ҳамин хотир касеро ки медоданд, ман розӣ мешудам. Фикр мекунам, ки рақиб зуд ба гӯштин мегузарад. Бо ҳамаи онҳое ки ман ҷангидам, тақрибан баъди 20 сонияи муҳориба гӯштингириро сар мекунанд. Ман бояд ба он ҷо баромада вазифаи худро иҷро кунам. Ман ин шахсро фавран шикаст медиҳам ва баъди ғалаба ба UFC мегӯм, ки маро фаромӯш накунед. Ман ҳама вақт барои муҳорибаҳо омодаам, гуфтааст Дэвис. Ана дӯстон, худи Нурулло Алиев бошад ба мухлисони тоҷик барои дастгириашон миннатдории худро расонид. Салом алейкум, Тоҷикистон. Ҳазор раҳмат ба ҳаматон, ки мая дастгирӣ мекунед. Всем спасибо большое за поддержку. Более ATP шутки, я думаю, очень многие прилетели. Очень много флагов будет на арене. Тоҷикистон ба пеш. Хотиррасон мекунем, ки турнири UFC дар Абу-Даби аллакай бегоҳии 25 июл баргузор мегардад ва тақрибан аз соати 16:00 ба вақти Москва ва 18:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Бо ҳамин навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.